سلام علیکم عزیز. من برادرم قهرمانی oilamu nisbati ehtiyom падару модар ном кардагиянд. Мара унвони қаҳрамонӣ додагиянд дар oilamон ки ту нисбати падару модар якум ҷора гирифтӣ дар байни хештаворо ки бисёр вақт моро дастгирӣ мекардӣ. Бисёр вақт дар рӯзона мисол падарам як каши камрав мешида ки дилаш ягон чи мехост магазин харидан овардан ё ки дилаш мехост ки вайкунем масҷид равона кунем. Ман баромада аз ра одаморо илтимос мекардам ки падари маро масҷид баред. Мошини ман мекардам, падарам масҷид мебурдам, ба мошин мемондам, бо гашта бо меомадам. Бале, барои ман қаҳрамони оила нисбати эҳтироми падару модар кардагиям, унвон додагиям ки қаҳрамони оилавии мо нисбати эҳтироми падару модар. фаҳмидем? Аввал ман дар ютуб қаҳрамони нисбати падару модар аз номи миллати тоҷик иншоалло ки ман баромад кардастам ки мо тоҷико тоҷ бар сарем, падару модарро доимо эҳтиром кардагием ва бояд ки эҳтиром кунем падару модарро. фаҳмидем? Тоҷикои тоҷ бар сар яъне ки нисбати падару модар, эҳтиром падару модар. қаҳрамони оилаам кашидам, қаҳрамони миллатам бояд шавам. Ба шумо бояд расонам. Ки шумо ҳам ба шумо иншоалло ки қаҳрамон шавед, ҷавоно. қаҳрамони оилавӣ шудан ин кори қиин нест. ҷавони шумо ба қуввате метавонед. Ина ман падару модарам, падарам як ба қувват буд, чанд гуфтам ки мебардоштам либосашо иваз мекардам, мегуфтанд ки ту чӣ мешавӣ, апӯшани вай мешӣ, гурдод мефурӯяд, бачадон мефурӯяд. Алҳамдулилла на гурдон фурӯманд, на бачадон, ҳама 100%. Лекин дар ёшидан ҳамаи корро метавонед шумо карда. Манам мисол қаҳрамон, унвони қаҳрамонӣ гирифтам дар оиламон нисбати эҳтироми падару модар. Чӣ қадр дили одам шод мешавад, қаҳрамони оилавӣ нисбати эҳтироми падару модар. Шумоам кӯшиш кунед мешавед қаҳрамони оилавӣ нисбати эҳтироми падару модар. Мегӯяд ки ба ҳар коре ҳиммат баста гардад, агар хоре буд гулдаста гардад. Мегӯяд илми ту бо амал чӯёр гардад, қадри ту яке сазор гардад. Ман Қуръони хондам, фаҳмидам, омадам ба қадри падару модар расидам. Бообрӯ шудам. Дар оиламон маро қаҳрамони оилавӣ эълон кард. Бародари калонӣ маро гуфт қаҳрамони оилавии мо шуди нисбати эҳтироми падару модар. Бародари хурдӣ гуфт ки о, ту духтари зур қаҳрамони оилаи мо ки падару модарро бо ҳамроҳии мо ту ҳамчун духтар шуда баъзе корҳои мардона гира мекунӣ. Падарам мешӯи, тоза мекунӣ, нохунашро мегирӣ, сарашро метарошӣ, буртушро мегирӣ, биниашро тоза мекунӣ, шикамш меравад, тозаш мекунӣ, мешӯи, ҷобаҷош мекунӣ. фаҳмидӣ? Шумо ҳам метавонед қаҳрамон шавед. қаҳрамонои миллати тоҷик нигоҳубинӣ мекардагиҳои падару модар ба пеш, ба пеш, ба пеш, ба пеш иншоалло.